салому алейкум бародарҷоно, хушомадтон ба канали ман. Мана боғи фурӯшӣ бародаро 4 гектар дар Чилгазӣ дар Ганҷак бародаро. масъалаи обаш бемалол, об пастяни ҳай охири видеода обам нишон медиҳам бародаро. 4 гектар сӯртош хурмоӣ, абрикос, тоҷибоӣ, бинигорӣ бародаро. бародарҷоно, нархша намагӯям, нархша ман намедонам. нархша номери экрама мебурад, ватсап, номери Тоҷикистон, Вавилон ҳардуш мебурад. телефон мекунтон, нарху навошта дагавор мекунтон бародарои азиз. 4 гектар ҳосилаш беҳтарин бародаро, ҳосилаш нағз, ягон хевеш не. обош бемалол 1 сол ба бародаро, 1 сол ба ҳосилашо хушкара мегиртон боға тамом. ягон хел саволотам бошад бародаро, номери телефони ҳамо ватсаби соҳиби замина, номери телефони Вавилони дастшона мепартон, экран мебурад. мана бемалол ва ҳама вақт ҷавоб медиҳам. навистон ё телефон кунтон, марҳамат кара бародаро. ҳосилашо гӯям ябор дига: абрикос, хурмоӣ, бинигорӣ, тоҷибоӣ бародаро, сӯрти зардолу. барои ҳамин бародарҷоно гапа бисёр накунам ман, марҳамат кунтон, худотон телефон кунтон, соҳиби замин ки гап зантон коротон тезтар ҳал мешавад. мана худохоҳад баъд як 15-20 рӯзига зардолиҳам мепазад иншоаллоҳ. мана харидоро бошад, марҳамат бародарҷоно. барои дастгириятон якҷоҳон ташаккур. мана ми обаш пастияни об ҳай, мана пастияни об ҳай инҷанда, пастияни ми ялаток об ҳай. мана мин дарахти калон намедост, дарахтои калон намҷа ҳамаш боғи ми одам. чор сабаби фурӯхтанашон бародарҷоно, худашон расияанда, одами хушмекаригӣ не барои ҳамин фурӯхташон. лайку подписать фаромӯш накунтон.